10 кишвари аввал бо бештарин шумораи гирифторон ба коронавирус. Коронавирус ва ё COVID-19, ки бори аввал дар Вуҳани Чин пайдо шуд, айни ҳол беш аз 2 миллион нафарро дар ҷаҳон гирифтор кардааст. Ин вирус дар беш аз 200 кишвари ҷаҳон сабт шуда, ҷони беш аз 130 ҳазор нафарро гирифтааст. 10 кишвари аввал, ки бештарин шумораи гирифторон ба ин вирусро доранд, инҳо мебошанд. Шумораи 10, Белгия. Дар ин кишвар то имрӯз 33573 нафар ба ин вирус гирифтор шуда, 4440 нафар ҷон бохтаанд. 7107 нафари гирифторон сиҳат ёфта, 22026 нафар феълан гирифтор мебошанд. Шумораи 9, Туркия. Дар Туркия то имрӯз 69392 нафар гирифтор шуда, 1518 нафар ҷон бохтаанд. 5674 нафар сиҳат шуда, феълан 62200 нафар гирифтор мебошанд. Шумораи 8, Эрон. Дар Эрон то имрӯз 76389 нафар гирифтор шуда, 4777 нафар ҷони худро аз даст додаанд. 49933 нафар дар Эрон сиҳат ёфта, 21679 нафар гирифтор боқӣ мондааст. Шумораи 7, Чин. Дар Чин, ки вирус аз ин ҷо шурӯъ шуд, 82341 нафар ба ин вирус гирифтор шуда, 3342 нафар ҷон бохтаанд. Дар Чин 77892 нафар гирифторон шифо ёфта, танҳо 1107 нафар гирифтор боқӣ мондааст. Шумораи 6, Британия. Дар ин кишвар 98476 нафар гирифтор шуда, 12868 нафар ҷон бохтаанд. Шумораи 5, Олмон. Дар Олмон 134753 мавриди гирифторӣ сабт шуда, 3804 нафар фавтидаанд. Шумораи шифоёфтагон 72600 нафар буда, 58349 нафар феълан гирифтор мебошанд. Шумораи 4, Фаронса. Дар Фаронса то имрӯз 147863 нафар гирифтор шуда, 17167 нафар ҷони худро аз даст додаанд. 30955 нафар гирифторон беҳбуд ёфта, 99741 нафар феълан гирифтор мебошанд. Шумораи 3, Италия. Дар Италия 165155 нафар гирифтор шуда, 21645 нафар ҷон бохтаанд. 38092 нафар дар ин кишвар шифо ёфта, 105418 нафар гирифтор боқӣ мондааст. Шумораи 2, Испания. Дар Испания 180659 нафар гирифтор шуда, 18812 нафар фавтидаанд. 70853 нафар шифо ёфта, 90994 нафар гирифтор боқӣ мондааст. Шумораи 1, Иёлоти Муттаҳидаи Амрико. Амрико бештарин шумораи гирифторон ва бештарин шумораи фавтидагон дар ҷаҳонро дорад. Дар ин кишвар 644348 нафар ба ин вирус гирифтор шуда, 28554 нафар фавтидаанд. 48708 нафари беморон сиҳат шуда, 567086 бемор боқӣ мондааст.